муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук барои камарбанди БМФ сеюм муҳориба байни Дастин Порье ва Макс Холлоуэй дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 19 июл дар турнири UFC 318 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Инак дӯстон, чанд соат пеш пресс-конференсия маросими рӯбарӯ ва маросими вазнкашии турнири UFC 314 баргузор гардид ва бояд қайд кард ки ҳамаи ҷангварон вазни даркориро карда тавонистанд. Акнун онҳоро охирон муҳорибаи рӯбарӯ интизор аст ва баъд шаби шанбе ба якшанбе худи муҳорибаҳо. Дар муҳорибаи асосии турнир Александр Волкановский бо Диего Лопес барои камарбанди вазни ним сабуки UFC меҷанганд. Ана дар дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад Майкл Чендлер зидди Педи Пимблет барои дар рейтинги вазни сабук ба боло баромадан меҷанганд. Сеюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Яир Родригес ва Патрисио Питбул хоҳад шуд. Чорум муҳорибаи турнир бошад боз як муҳорибаи шавқовари дигар дар вазни ним сабук байни Брайс Мичел ва Жан Силва мешавад. Панҷум муҳорибаи асосии турнир бошад муҳориба дар вазни ним вазнин байни Никита Крилов ва Доминик Рейс хоҳад шуд. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, дар карди асосии турнири UFC 314 се муҳориба дар вазни ним сабук баргузор мегарданд ва ҳар се ин муҳорибаҳо ваъда медиҳанд ки беҳтарин муҳорибаҳои турнир шаванд. Турнир пагоҳ шаб, яъне шаби шанбе ба якшанбе баргузор мегардад ва дар навори навбатӣ маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд ин турнирро тамошо карда мешавад. Барои ҳамин ҳатман дар YouTube канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. ситораи нави вазни сабук UFC Маурисио Руфи ваъда медиҳад ки Ислам Махачевро нест мекунад. Биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. Конор Макгрегор ҳамеша як қисми Маурисио Руфи буд. Ман мухлиси ашадии Конор Макгрегорам ва стили ӯ ба ман писанд аст. Дар симои ман дар ҳақиқат як қисмати Макгрегор вуҷуд дорад. Ман Конор Макгрегорро ба кунҷи худ даъват кардан мехоҳам вақте ки бо Ислам Махачев муҳориба мегузаронам, то ин ки мо якҷоя зидди русҳо ҷангем. Ман мехоҳам ки ӯ дар он ҷо бошад ва маззаи ғалабаро ҳис кунад вақте ки ман ҷангвари русро шикаст медиҳам. Албатта ки Ҳабиб низ ба он ҷо меояд. Барои ҳамин ман мехоҳам ки Конор Макгрегор дар кунҷи ма бошад вақте ки ман зидди русҳо ғалаба ба даст меорам ва Ислам Махачевро нест мекунам, гуфтааст Руфи. Ва дӯстон, дар ҳақиқат стили ин ҷангвари бразилӣ ба стили Конор Макгрегор хеле монанд аст ва айни замон UFC ӯро хеле хуб пеш бурда истодаанд. Ҳамчунин ногуфта намонад ки Маурисио Руфи дӯсти Ислам Махачевро шикаст дода соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуда буд ва баъди якум муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC ба Ислам Махачев муроҷиат карда гуфт ки дӯстатро шикаст додум, навбати ту низ меояд, гуфта буд Руфи. Айни замон рекорди Маурисио Руфи 12-1 аст ва аз 12 ғалабаи худ 11 тоашро ӯ бо тариқи нокаут ба даст овардааст. Дар охирон муҳорибаи худ аллакай дар якум раунд ӯ Боби Гринро ба нокаут равон карда буд. Ба фикри шумо дӯстон, Руфи имконият дорад ки дар ояндаи наздик рақиби Махачев шавад ё ӯ шанс надорад? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.